салом дӯстон, пеш аз ҳама дар бораи як ҳодиса аз Италия суҳбат мекунем. Дар Италия боз як низои бузург дар масъалаи қалубиҳои молиявӣ шудааст. Ин навбат дастаи Ювентус дар маркази диққат қарор мегирад. роҳбарони дастаи мазкур аз 8 то 2.5 сол аз вазифа барканор мегарданд. гап дар мавриди Анели, Павел Недвед, Паратичи ва Керубини меравад. ин ҳолат бо чӣ анҷом меёбад, бо гузашти вақт дарк хоҳем кард. барои Ювентус ин ҳолат аз нуқтаи назари варзишӣ зарар овард. 15 имтиёзи дастаи шаҳри Туринро кам кардан ва акнун ё азинаи сеюм ба мақоми даҳуми ҷадвал фаромад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба дигар хабарҳои муҳим ки дар ин як шабонарӯзи охир рӯй доданд. дар ин маврид футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро имрӯз то рақобатҳо интизор мебошад. ҳамаи бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Марко Ройс бозингари содиқтарини дастаи Боруссия Дормунд мебошад. ӯ чанде ҷоне дошт ҳамаи онро ба Дормундиё дод. айни замон фурсати фаро расидааст ки Ройс қувваи худро дар дастаҳои дигар ҳам бисанҷад. Манчестер Юнайтед метавонад барои Ройс маконе бошад ки он ҷо ин бозингар карьераи худро идома диҳад. ӯ аз пеши худаш чунин интихоб накардааст. мағзи масъала ҳамин ки худи Тенхаг шахсан мехоҳад футболбози олмониро дар сафи девҳои сурх бинад. ӯ ҳатто бо агенти футболбоз вохӯрӣ анҷом дода ин хоҳиши худро бо ӯ иброз намуд. ин вохӯрии онҳо баъд аз бозии Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити будааст. Тенхаг мехоҳад аз мавсимҳои навбатӣ схемаҳои гуногунро мавриди истифода қарор бидиҳад ва барои ҳамин лозим аст ки бозингарони нав ба ҳайат ҷалб шаванд. яке аз онҳо метавонад Марко Ройс шавад. ӯ аз ҷиҳати молиявиам варианти хуб аст. гап дар ин ки қарордоди кунунии Ройс тобистони соли ҷорӣ бо Боруссия Дормунд ба анҷом мерасад. бозингари олмонӣ метавонад бепул ба Манчестер Юнайтед гузарад. дар Дормунд Ройс дар як сол 12 миллион евро кор мекард ки манчестериҳо бо ин миқдор маблағро дода метавонанд. Нони Мадуеке шинохтед? Ки аст ин бозингар? агар ӯро нашинохтед, пас суоли навбатӣ ӯ ба куҷо трансфер кард? он нафароне ки пайваста моро тамошо мекунанд медонанд ки мо дар бораи Челси чӣ гуфтем. ин даста нонемҳоро вақтҳои охир харида истодааст. барои мисол ҳамин Нони Мадуекеро шумо то ҳамин лаҳза мешинохтед? рости ман вақте дар Google мехостам дар борааш маълумот пайдо кунам, дар сегменти тоҷикӣ Нони Масчоҳ баромад. ин футболбоз ба Челси гузашта бо лондониҳо ба муддати 7.5 сол шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонд. боз дар қарордоди ӯ банде аст ки тибқи он дар ҷараёни ҳунарнамоиаш дар сафи лондониҳо шартномааш ба таври автоматӣ метавонад ба муддати 1 соли дигар тамдид ёбад. ӯ аслан аз шаҳри Лондон аст. дар аввалин мусоҳибааш беҳтарин бозингарро дар таърихи Челси ёдовар шуда исми Азарро ба хотир овард. бозии худро ин футболбоз ба Азар монанд карда умед бастааст ки метавонад дар Челси ба натиҷаҳои Эден Азар бирасад. бо оли ба ин бозингарон чӣ медиҳад ки ҳамаи онҳо Челсиро интихоб мекунанд? ба фикрам ӯ мегӯяд ки бачаҳо ба Челси гузаред, дар Инстаграм подписчиконатон зиёд мешавад. Нони баъд аз гузаштан ба Челси соҳиби галочка шуд. футболбози мазкур то ҳамин дам дар дастаи PSV кишвари Нидерланд бозӣ мекард. PSV барои ин бозингар 35 миллион евро кор кард. Дани Алвес ба ҷанҷоли калон рӯбарӯ шуд. як духтар дар Барселона ба суд муроҷиат карда гуфтааст ки Дани Алвес ба номусаш таҷовуз кардааст. ҳамин саҳри ин собиқ бозингарро милисиҳо гирифта бурданд. гап сари он меравад ки собиқ бозингари Барселона дар Каталония дам гирифтанро хеле дӯст медорад. ӯ дар яке аз маконҳои машҳуртарин дилхушии шаҳри Барселона дам гирифта истода буд. духтаре ки Алвесро гунаҳкор мекунад изҳор доштааст ки Дани Алвес бе иҷозати ӯ дасти худро ба узви занонаи ӯ бурдааст. дар ҳолате ки кормандони пулис ба макони фароғатӣ омаданд, Дани Алвес аллакай дар он ҷо набуд. баъдан Алвес ба Мексика рафт, чун он ҷо дар дастаи Пумас бозӣ мекунад. вале баъдан барои ҳалли қазия ӯ ба Барселона баргаштааст. ин ҳодиса аз шаби 30 ба 31 декабр рух додааст. ҳама медонад ки Дани Алвес рақс карданро дӯст медорад. худи ӯ дар ин бора ишора кард ки ман беиҷозат ягон коре накардам. ҳама дар доираи ахлоқи инсонӣ буд, вале ҳеҷ кас дигар ба гапи Алвес бовар накарданд. ҳамин саҳри ӯро бурда аллакай маълум шуд ки ӯро гунаҳгор ҳисобиданд. ӯро аз озодӣ маҳрум карданд. баъзеҳоро суд иҷозат медиҳад ки бо додани пули залог озод шаванд, вале ба Дани Алвес инро ҳам иҷозат надоданд. аслан бозингарони бразилӣ ба чунин ҳолатҳо меафтанд. қаблан Робиньо ҳам дар чунин ҳолат буд. Андерсон ҳам замоне ба ҳамаи ин низоъҳо ҳамроҳ шуд.
ҳолати неймарро ҳам ба хотир меорем. футболбозони бразилия ҳаётро як рӯз бошу хурӯз бош гуфта шояд баъзе вақтҳо аз чаҳорчӯба берун ҳам шаванд. барои алвеси қариб 40 сола акнун нав дарси ибрат шуд. баъд аз тамошои бозии дастаҳои Арриос ва ПСЖ ки ба шоу табдил ёфт, акнун Флорентино Перес дар пеши худ мақсад мондааст ки чунин бозиро баргузор намояд. шояд бозии дастаҳои Роналдо ва Месси тибқи сценарияи пешакӣ омодашуда ҷараён гирифт, аммо бозиҳои рафиқона ҳамин тавр ҳам бошанд ҳеҷ гап не. ин рақобат нишон дод ки бозиҳои рафиқона метавонад ҷолибияти хоса дошта бошанд ва аудиторияи бузургро ҷалб кунанд. Флорентино Перес, президенти дастаи Реал Мадрид, мехоҳад чунин бозиро бо иштироки дастаҳои Реал Мадрид ва Ал-Наср ташкил намояд. мақсад аз баргузор кардани ин рақобат дар он аст ки Роналдо боз ба Сантьяго Бернабеу баргардад. аҷоибии кор дар ин аст ки Перес мехоҳад ин рақобатро бо ҷузъҳои алоҳида ҷолиб ва олӣ гардонад. Перес ният кардааст ки Роналдо дар як қисми бозӣ бо пироҳанҳои Реал ва дар қисми дигари он бо формаҳои Ал-Наср бозӣ кунад. чун бозӣ дар Сантьяго Бернабеу доир мегардад, маълум ки он моломоли мухлисон мешавад. бешубҳа Роналдо легендаи дастаи Реал Мадрид аст. 450 гол задан кори шӯхӣ нест. Роналдо дар ҳайати мадридиё маҳз чунин миқдор гол зада буд ва чандин рекордҳоро бо формаҳои ширмонанди Реал гузошт ки шикастанашон воқеан душвор мешавад. баъзеҳо фикр мекарданд ки Роналдо баъд аз рафтан ба Арабистон ба гӯшаи фаромӯшӣ меравад, аммо тавре мебинем одами даркорӣ дар ҳама ҷо зарур аст. муҳим дар кори худ профессионал будан лозим. Роналдо то ҳол яке аз бозингарони машҳуртарини олам мебошад ва тарафдорони хеле зиёд дорад. ӯ ба Мадагаскар ҳам равад, диққат ба ӯ хеле зиёд аст. ба ҳамин тамом, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.